ассалому алайкум дӯстони навкори ман. Чун ин солҳо соли рушди сайёҳӣ эълон шудааст ва аз кишвари мо ҳамасола ҳазорҳо сайёҳони хориҷӣ гузар мекунанд ва донистани албатта забонҳои хориҷӣ, хусусан англиси хеле муфид мешавад. Лекин баъзан мешавад ки гӯем шумо бо онҳо рӯбарӯ мешавед ва шояд онҳо аз шумо ягон роҳро мепурсанд ё ин ки ба ягон ҷо гузаштаанро мепурсанд, шояд аз ягон гӯем ҷои дидан намудани ҳастанд, лекин шумо мутаассифона метавонед ба онҳо ҷавоб диҳед ва ана дар ин замон ба шумо ёрӣ медиҳанд барномаҳои тарҷумонии тоҷикӣ, англиси, русӣ, тоҷикӣ ба монанди Google Translate ки мо дар бораи истифодаи он ҳозир ба шумо маълумот медиҳем ва то ҳадди имкон шояд аз омӯзиши забони англисӣ низ якчанд сухан карда бошем. Инак рафтем дӯстон. инак барои он ки дар як дақиқа мо гӯем бо англисӣ ё русӣ муошират карда бошем, ба мо замимаи лозим. Барои ин мегузорем ба Play Market. Чун ба Play Market ворид шудем, ба мо тарҷумон яъне переводчик лозим. ва чун переводчик поиск медиҳем, мебинем ки инҷо хеле переводчики бисёр аст ва анакнун савол кадоми он ба мо ёрӣ дода метавонад. Яъне барои он ки ӯ ба мо ёрӣ диҳад, переводчик бояд забони тоҷикиро ҳатман дастгирӣ карда тавонад. Барои мисол Google переводчик мекушоем. Google переводчик, ана Google переводчик. ва барои аввал биёед аз Google переводчик истифода мебарем, онро установка мекунем. Ногуфта намонад ки Google переводчик инчунин тафсири интернети худро низ дорад. Яъне шумо метавонед ҳам тариқи приложение истифода кунед, яъне замима, инчунин метавонед тариқи сайт истифода кунед. Барои мисол аз браузер, чи аз компютер, чи аз смартфон мегузарем ба браузер ва чун ба браузер ворид шудем, инҷо адреси онро мо дар ссилка мегузорем поён translate.google.com. яъне чун ба гӯем тарҷумон переводчик даромаде, инҷо метавонед интихоб кунед забони худатонро. Барои мисол забони мо тоҷикӣ, меёбем забони тоҷикиро. Барои мисол ва чун тарҷума баромад, шумо метавонед мекунандро пахш карда яъне он чӣ ки мехоҳед гӯед гуфта бошед. Тебе нужна помощь. Гӯем ки бо забони гӯем англисӣ. Do you need help? Do you need help? метавонед бо ҳамин роҳ муошират карда бошед. Ин оиди сомона, оиди барнома низ ҳамтои дигар, яъне шумо барномаро ба яъне замимаро ба телефон насб мекунед ва забони тоҷикӣ албатта шумо бо овоз дарода наметавонед. Лекин агар шумо хоҳед ки аз русӣ ба англисӣ суҳбат карда бошед, инҷо албатта метавонед голосовой ввод кунед. Барои мисол здравствуйте, как мне проехать до метро? яъне ана бо ин роҳ метавонед овози худро сабт карда муошират кунед ва инчунин Hello, sorry, how to get to the metro? яъне инчунин боз муоширатро идома диҳед. ин буд маълумоти кӯтоҳ оиди Google переводчик. яъне давоми 1 дақиқа мо бо ҳам русӣ, англисӣ муошират намудем.
чун андаке муоширатро омӯхтем, анакнун лайк мегузорем, шарҳ мегузорем ва намоишҳои ояндаро ҳатман пайгирӣ мекунем. барори кор.